аз ҳама муҳимаш мавзӯи имрӯзаро оҳанги замон унвон гузоштем. мо бисёр нақшаҳо доштем. умедам мо калон буда ҳамин сол. барои ман фурсат буд ки ман ҳамроҳи падару модар бисёр мешинам. барои чӣ микрофон ман додед? мо ҳоли фикрама ҷамъ накардам. ҳамҷо як саволи иловагӣ дорам, фикратонро боз парешон накунед. тӯй гуфтеду вақте ки шумо дар Русия мондед, пас ин тӯйҳо чӣ шуда? Бе иштироки шумо гузашт? آخر صنعتکار با اصلی معرکه تا آخرین معرکه تماشا میکنم. همین سال آیله دار شدم. صاحب یک دخترچه مبارک شود. دختری من کانترکاک بیمار بود. قطاری دیگر مردم دیگر کسب و هنر ما هم عذاب کشیدیم. оши бисёр як бомаза ҳам ташкил шудагист. мешавад. кӯчаҳо бигардем мардум мегуфтанд ки хайрият шумо будетон ки мо зиқ мешудем, дар хона будем. набошед агар зиқ мешудем. инсони бо якча чиз аст. бахилиам набошад, бо нақса руш Ҳастама мекунад. муҳим аст. ҳастама муҳим аст. кори нақс кунитон, зиндагитон хуш гузарад, умри бардавом бинитон, худо лоиқи нафақа расонад.